Дар давоми сол то моҳи феврала. Дар ин соли 2014 дар шаҳри Душанбе буда 21,9. 2014 аз ҳисоби 1 миллиарду 750 миллион. Ҳамчунин ман бояд ки ба шумо дар вилояти Хатлон ва як адад дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон истифодабарандаи воситаҳои радиоэлектронӣ ба ҳисоб алоқаи собит 400 ададро ташкил менамояд. Истифодабарандагони шумораи истифодабарандагони интернет дар якҷоягӣ бо истифодабарандагони мобилии интернет 3,8 миллион нафарро пуштагиро дар бар мегирад. Умуман, дар бораи бастани сомонаҳо амина гуфтани ҳастам, ки аз тарафи хадамоти алоқа ягон дастур шуда нашудааст ва дар давоми соли 2014 ҳозираш ба Ютубу Одноклассники вай дастур нашудааст аз тарафи хадамоти алоқа ва ягон ва баста нашудани сайтҳо аз тарафи хадамоти алоқа. Амина гуфтани ҳастам, ки умуман мумкин ки мо ҳозир гап занем, ки дар бораи нағз истифода бурдан ами шабакаи, мисол, иҷтимоие ки ҳаст, мумкин ки то ҳол хело мон дар давоми соли 2014 аз тарафи хадамоти алоқа дар телевизион, дар ҳамаи рӯзномаҳо мо гап задагӣ будем ва гуфтагӣ будем, ки умуман бояд ки нағзтар ё, чӣ хел гӯем, маданияти истифодабарии ҳамаи шабакаи интернетро бояд ки бозам нағзтар истифода барем. Ҳамина ки дастуре ки, мисол, маҳкам шавад ягон сомона ё вай, мо ҳатто аз тарафи хадамоти алоқа мо ҳақ надорем, ки ягон сомонаро маҳкам кунем. Надорад, хеле ваколатро надорад хадамоти алоқа.